28 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии ғайрирасмии саруни кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия баргузор гардид, иштирок намуданд. Дар ҷараёни мулоқот саруни давлатҳо оид ба масъалаҳои мубрами ҳамкорӣ дар доираи иттиҳод мубодилаи афкор намуданд. Инчунин оид ба таҳкими минбаъдаи ҳамкории гуногунҷанбаи давлатҳои аъзои иттиҳод аз ҷумла дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, амниятӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ баррасӣ гардид.